салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Тоқӣ. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. собиқ қаҳрамони UFC дар ду вазн Ҷорҷ Сен-Пьер баҳои худро дод, ки дар байни ҳамаи категорияҳо вазни зинаи аввалро ишғол мекунад. ҳабиб маҳз дар байни онҳост. ҷон ҷонс низ дар он ҷо аст. дар он ҷо Генри Сехудо ҳам ҳаст. фикр мекунам вайро латукуб кардан хеле душвор аст. ва биёед амаанда мунесро фаромӯш накунем. вай беҳтарин мубориз зан дар тамоми ҷаҳон аст, гуфт Ҷорҷ Сен-Пьер дар мусоҳиба бо Ҳелен Ай. Ҷастин Кейҷи омодааст рақиби Нурмагомедов ё ин ки Фергюсон бошад, танҳо бо пардохти хуб. боеци омехтаи амрикоӣ Ҷастин Кейҷи омодааст нақши муборизи эҳтиётӣ барои қаҳрамони UFC Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсонро қабул кунад. дар мулоқот бо хабарнигорон пас аз мағлуб кардани Дональд Серон, Кейҷи шартҳои худро иброз дошт. хабарнигор гуфт, ҷанги Ҳабиб ва Фергюсон то ҳол расман тасдиқ нашудааст. шумо метавонед бо Тони мубориза баред. Кейҷи гуфт, ман ҳатто нашунидаам ки Тони ҷанг хоҳад кард. масалан, агар ягон травма рух диҳад, пас ман бешубҳа мехоҳам ки ин муборизаро бо Ҳабиб ба даст орам. бои ЗУБИТ МАГОМЕДШАРИПОВ бо Катар дар Москав баргузор хоҳад шуд. қаҳрамони омехта ба санъати ҳарбӣ дар Русия ЗУБИТ МАГОМЕДШАРИПОВ рӯзи 9 ноябр мусобиқаи UFC дар Москав баргузор мегардад. ҳар ду ҷониб розӣ шуданд ки ҷангро ба таърих андозанд. эълони расмии ҷанг то ҳол сурат нагирифтааст. Зубайра туфу гуфт, аз сабаби инфексия шудан дар набардҳо хаста шудааст, гуфт Хавер Мендес. Сармураббии толори АК Хавер Мендес дар бораи бемории Зубайра туху гуфт, ки ба вай имконият надод, ки мусобиқаи UFC 242-ро фаъол бошад, сухан ронд. Зубайра дар дастаи мо буд, вай ҳама чиз имконпазирро кард, аммо ҳеҷ кас намедонад ки чӣ бадӣ кардааст. вай дар давоми ҳафта сирояти стафил дошт. вай антибиотикҳоро гирифт. агар шумо стафилокок дошта бошед, пас шумо медонед ки ин беморӣ чӣ қадар қувват мегирад. пас аз даври аввал вай аллакай фишурда шуд, пойҳояш даст кашиданд. аз ин рӯ пас аз бозрасӣ вай танҳо рақибашро бардӯш гирифт ва ҳатто зарба ҳам нарасид. Мендес дар мусоҳиба бо Aka Fight News гуфт, агар шумо муборизаи байни Кевин Ли ва Тони Фергюсонро ба хотир оред, шумо инчунин хоҳед дид, ки Кевин Ли пас аз даври аввал чӣ гуна қувваташро аз даст дод. вай инчунин стафилокок дошт. Зубайра дар Таиланд сироят ёфтааст, зоҳиран ҳангоми тайёрӣ ба ҷанг. рақиби Муин Гафуров травма гирифт ё ягон кетчупай? видеоро тамошо кунед ва фикротонро дар комментария нависед. Olha a porrada aqui, ó. Olha aqui, mano. Olha aqui. Cortaram. Fica aqui, ó. Olha aqui, ó.